аз ҳамин сабаб дар шаҳри Душанбе тасмим гирифтанд ки барои қонеъ гардонидани талаботи сокинони шаҳр мебошад. Агар ки ҳуҷҷатҳои зарурии шумо тамом мешавад. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. ба маълумоти шумо як информатсияи нав расонида баъдан комментарияҳоро мехонем. Айни ҳол нафарҳое ки маро тамошо кардастен, барои дастгирӣ кардани ҳамин канали мо бихоҳем ки соҳиби 31 дона тӯҳфаҳои нағз бишавем. Агар комментарияро бинед, номери WhatsApp закрепит кардагиай дар телефон мегирен ва дар WhatsAppш салом менависонен, информатсияи пурраш меравад ба шумо. Як дастгирӣ насб кунед. мавзӯи имрӯзаи мо дар шаҳри Душанбе аз 1 сентябр шумораи нақлиёти ҷамъиятӣ зиёд карда мешавад бо ин қарори нав. Дар Душанбе аз 1 сентябр шумораи нақлиёти ҷамъиятӣ 20% зиёд мешавад. хабар доданд аз корхонаи Душанбе нақлиёти хидматрасонӣ. Зикр шуд ки ин тасмим барои он гирифта шуд ки баъди чанд рӯз соли нави хониш оғоз гардида теъдоди мусофирон ба тавре назаррас зиёд мешавад. қобили зикр аст ки ин таҷриба чандин сол роиҷ мебошад. яъне ки дар шаҳри Душанбе аз сабабе ки соли нав дар хониш шурӯъ шудак, аввал якояки шуморо барои оғоз шудани соли хониш муборакбод мегем. аз ҳамин сабаб дар шаҳри Душанбе тасмим гирифтанд ки нақлиётҳои мусофиркашониро 20% зиёд бигардонанд, то мардум сари вақт ба ҷои лозимиша рафта бирасаву кору боршона буд бикунанд. дар робита бо микроавтобусҳо маршруткаҳо бошад, ҳозир шумораи онҳо 950 ададро ташкил медиҳанд ва аз 1 сентябр боз 100 микроавтобуси дигар илова карда мешавад. 950 дона яъне ки спринтероро дар назар дорем. ғайри инҳо боз 100 адад дар линияҳо дар ҳамин мавзӯъ ворид карда мешавад ва автобусҳое ки калон мебошад ва мусофиркашонӣ машғул мебошанд, инам тақрибан 100 таи дига зиёд карда мешавад. дар ҳама намуди нақлиётҳои мусофиркашонӣ шуморашона бигем ки зиёд мекунанд. умуман таксиҳое ки то ҳатто ширкатҳо ҳастанд, ёрам бо ҳамин супориш бояд ки нақлиётҳои худшона зиёд бигардонанд. дар назар аст ки шумораи нақлиёти ҷамъиятӣ барои қонеъ гардонидани талаботи сокинони шаҳр мебошад. дар ҳолате ки мисол ана ҳамин шумораи зиёд карда сокинони шаҳра ки ба талабот ҷавобгӯ накунад, боз ҳам аз идан дар оянда зиёдтар кардан мумкин аст, яъне ки боз зиёдтараш мекунанд. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзара мақсад мавзӯи асосиро ҷамъбаст мекунему. акнун комментарияҳоро мехонем, бо диққат тамошо кунед. агар ягон нафари шумо бихоҳед ки аз авиакассаи арзон чипта харидорӣ кунед, ба тамоми самтҳо бениҳоят назар ба дигар авиакассаҳо нархшон арзонтарай. рақамошон меброя бинен, занг бизанен, суҳбат кунед ва нарх навора интересоват кунед, арзон бихаред. як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ фармонаш имзо шуд ё ин ки не? бале, аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аллакай барои даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призови тирамоҳӣ фармон ба имзо расид. як каси дигар нависондае ки 1997 27сола шудагиёро мебаранд. нафарое ки аллакай 27 дуромадагиян аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошанд. шамшод нависондае: салом акаи Сорбон, дастгирӣ чӣ хелае, рафтеса ё ки не? бигем назар ба пештара сарай ва умедвор ҳастем ки боз хубтар мешавад. ба ҳамин хотир комментарияро хабар бигиред. номери WhatsApp. як каси дигар нависондае: ассалому алайкум акаи Сорбон, барои падават кардани документ барои гражданство ягон хабар нест. мо РВП дорем, хонаи шахсӣ дорем, дальчи пеш рафта метонем. мегуфтем ягон хабари нав барои гирифтани шаҳрвандии Россия бигӯед. агар ягон тағйирот ё ягон роҳи осона дар назар дошта бошем, ҳозирашда ҳичи нестае бародарҷон. як нафари дигар нависондаи: салом акаи Сорбон, нархи патент чӣ шид? қимат шидак ё ин ки не? не, қимат шидагӣ нест хушбахтона. як кас нависондаи: салом сози бародар, патенти ман сӯхт. ман метавонам як бори дигар граница бирам гости бизанам. 2 моҳ баъд хона мерам, мешавад?
патенти шумо сӯхтагӣ бошад, бале шумо метавонед гости мақсад бикунед Россия бидоред, лекин як чиза бидоред ки аввалан ба мигратсиони картаи гости шумо патент гирифта наметавонед ва дуюмаш ки шумо патентон ки сӯхтагӣ бошад 1 сол дигар патент гирифта наметавонед. Як кас нависонда салом ака, рост мегӯед акаҷон, худованд нигаҳбонтон бошад, зинда ва сарбаланд бошед, ҳар чизе ки мо гап мезанем беасос нест. Як кас нависондаи салом акаи Сорбон, қонуни Ауф ки ба имзо мерасида бошад. ҳозираш дар аниқ нестай, лекин пешниҳод шид аллакай ки барои шаҳрвандои тоҷик дар Россия Ауф шавад. Баҳор нависондай салом акаи Сорбон, вақте ки документ тамом мешавад, чанд хай дигар муҳлат дорем ки дар Россия бестем, ҳамин чиза камтарак мефаҳмондӣ. Агар ки ҳуҷҷатҳои зарурии шумо тамом мешавад, аз ҷумла мигратсиони карта ё ки мисол мегирем патент регистратсия, пеш аз буд шиданшон бояд ки шумо тарки Россия кунед, яъне 1 рӯз ё 2 рӯз пеш ба плюси худтон мебошад. Вақте ки буд мешавад, баъд шумо фикри аз Россия биромада намекунед, гуфта намешавад яке дар ягон рейд меғалтен, мегиранд дар як лаҳза шуморо запрет на въезд мекунанд. Баъд як каси дигар нависонда ассалому алайкум додарҷон, дар масъалаи депортшидагӣ мешавад Россия равад студентский билет гирад, рафта кор кунад, мешавад паспорт номашро иваз кардан омада метавонад ё ин ки не. Иваз кардани номунасаб ин аллакай худаш як кирдори ғайриқонунӣ ворид шидан ба Русия мебошад ва ҳоло он ки дар ҳамин масъала ҳозир бениҳоят ҷиддӣ проверкаҳо рафтесай касое ки номунасаб иваз кардагианд ва дар ҳолате ки запрет дорем, мисол депортатсия шидагем, бидурен ҳамчун студент бигем мо кору фаъолият кунем, ин чизам номумкин аст. ба ҳамин хотир интизор мешавем ки муҳлати запрет мақсад ба охир бираса ё ки авфта дохил бишем. Тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.